душанбе омадам ва барои онҳое ки намедонанд ҳозир камтар маълумот медиҳам. Ман ба пойтахти азизамон барои гузарондани конференсия омадам. Чӣ хеле ки ҳамагон медонед, кушодашавии ширкати атомӣ, ширкати бонуфуз, ширкати озоду обод дар ватани азизамон мегузарад ва мо ҳамамон баромад дорем. худо хоҳад дар ана ҳамон ҷа вохӯрӣ мекунем. қати духтарои командамон ин ҷо бошад. ҳозир мо ба центри шаҳри душанбе омадем. қати яке аз духтари командам, духтари активнаи командам, яке аз будущи бриллиантоваи мастери ширкати атомӣ тамошо баромадем, экскурсия. ана ҳамин рӯз соати 7 омадам, камтар дам гирифтаму берун баромадем. азиза бону салом алейкум апаи гулам. ва алейкум салом хоҳари азиз, хуш омадед ба эфири имрӯзаи мо. ана инҷа китобхонаи миллӣ, достопримечательстваҳои шаҳри душанбе. салом алейкум апаҷон. салом алейкум рудобаҷони ман, устози хушрӯи ман. ва алейкум салом апаҷон, хуш омадед. батя навиштагӣ, бег батя. духтаро тасмим гирифтам ки ҳамин хел бояд видео накарда, ҳамин хел ваи эфири живой бошад. худатон чашмотон кати бе монтаж, бе ягон чи. онҳое ки дур аз ватан ҳастанд, барои онҳо маҳсан ҳамин видеоҳо, ана ҳамин эфир. ассалому алейкум апаҷон, сӯзен хубем? ва алейкум салом хоҳари азиз, соз раҳмат. ина қати ҳамин шаҳнозаҷон омадем. духтарои азиз, дар охири ҳамин эфир рақамҳои телефонии духтарои командаи худама мемонам. духтаро номерои мухтасара мемонам. марҳамат барои кор ба ана ҳамин ватсап муроҷиат кунед. ман ба муроҷиат кунедам, ман мухтасара барои шумо тавсия метиҳаму мухтасар кати кор мекунед. мухтасар ба муроҷиат кунедам, ҳамин мухтасара худаш кати кор мекунед. ба ҳамин хотир марҳамат духтаро, нависед, якҷоя ҳамкорӣ мекунем. онҳое ки то ҳол номнавис нестанд, ба ин ширкати бонуфуз марҳамат, номнавис шавед. марҳамат ба командаи ман духтарои азиз. бисёриҳо мегуфтанд ки атомӣ кушода намешавад дар тоҷикистон, атомӣ оянда надорад. не, духтаро хато мекунед. атомӣ яке аз ширкатҳои ҷавон аст ва бо ана ҳамин сурати ракета пешрафта истодааст. ба ҳамин хотир марҳамат. ман ҳаминҷа донишҷӯҳо ҳам ва китобхонӣ. Так, желаю только процветания. Спасибо большое. устози азизам, ман шуморо дӯстак медорам. қати ноз, нозак ҳардутон. раҳмат апаҷон. морам шумора. ман ҳаматонро дӯст медорам духтаро. ҳаматонро қадр мекунам. ва беҳад шод аз он ҳастам ки маҳз маро интихоб кардед ва ба ман боварӣ кардед. лайк монед духтаро, ҳатман. атомӣ ура. ҳазор раҳмат спонсори беҳтарини мо, фаризаҷон. бо ана ҳамин рӯҳбаладии фариза духтаро мо ҳамин сиру асрори ҳамин тарзи ҳамин кор кардана, тарзи чӣ гуна пешрафтана бо ана ҳамин дастгирии спонсорамон. духтаро, як чизи муҳим вақте ки кор мекунед, бисёриҳо мегӯянд ки спонсор одам доданаш дар кор. Не духтаро, одама дода вай одам кати кор карданам ин як маҳорату истеъдод духтарои азиз. пеш аз одам кати кор кардан шумо бояд ҳамин маркетинг плани ширката бояд донед. ана ҳамин нюансоша донед, нозукиҳоша ки чӣ гуна шумо кора баред ки ҳамин хел тез пешравӣ кунед. шахсан ман дар 5-ум рӯзи кориям аллакай степи 1-ума маҳкам кардагӣ будам духтаро. ин ҳамаш албатта бо дастгирии командаи калони ман, бо дастгирии чӣ хеле ки мегӯянд моя атомианская семья, бо оилаи атомии ман ва бо ҳамин роҳбаладии спонсори беҳтаринамон шудагӣ буд. ана ҳамин хел духтаро. лола нигматова дулайк. ассалому алейкум. апай лолаҷон, биёед қати мо кор кунед охир.
қати ман апаҷон, ба командаи мо марҳамат, ёрдам мекунем, ҳамаи кора ёд метиҳем, мефаҳмонем. ҳаво ҳамин рӯз беҳад гарм шуд духтаро. Ман либосои гарм пӯшидагӣ будам. 2 лайк. Ассалому алайкум Рудобаҷон. бале апаҷон, 2 лайк ҳамагӣ, лекин 29 нафар ҳастанд. духтаро лайка пахш кунед. Фаризаҷон беҳтарин спонсори мо ҳастад. ман дӯстатон медорам. Лолаҷони азиз, мо шумоя интизор Лолаҷон дар конференсия. ман дар Самарқанду. апаҷон ҳеҷ гап нест, Ӯзбекистон ба ҳаст официально. ин кори мо фақат тариқи телефон аст. ин шарт не ки што мо дар як шаҳр бошем ҳардумон. тариқи телефон, худо хоҳад амин дигар давлатоваям конференсия мешавад, мо меравем, вохӯрӣ мекунем насиб бошад. нависед апаҷон, ҳамаша мефаҳмонам. так, мо мисли спонсормон чақонакем Абдунавад навиштан. беҳтарин. Давид Илич, буваҷони Сафрохон, Тоҷикистон ба пеш. шумо духтари зебои ман ва бо ҳамроҳи Фаризаҷон. раҳмат буваҷони азиз, саломат бошед. дугӯи командаи мо, группаи мо, сарбаланд бошед буваҷон. бароятон пеш аз ҳама саломатӣ хоҳонам. салому алайкум апаҷон, куҷо даен? мо дар шаҳри Душанбе духтаро. ина памятники Исмоили Сомонӣ, асосгузори миллати тоҷик. апаи Нуринисо лайкамон. ман Мадина. инҷа тюлпано лолаҳо мебуроданд. на шинондагиам. ина бинед, аҷоиб. ман Мадина. Мадинаҷон хуш омадед. Мадинаҷони азиз, Мадинаҷони чақонаки мо. командаи муваффақ ба пеш. командаи духтаро, як суол шудагӣ буд ки барои чӣ номи командатона духтарони муваффақ ном кардед. ҳозир ман ҷавоб медиҳам духтаро. барои он ки дар ширкати атомӣ ҳама муваффақ мешавад, на танҳо як спонсори боло будагӣ, як наставники боло. ба ҳамин хотир ман номи гурӯҳамона духтарони муваффақ ном кардам. бо ҳамроҳ бо ҳамин маслиҳати духтаро муваффақ ном кардем. шумо кай меоен? ман дар Душанбе ана ҳамин рӯз омадам. дунё, шумо барои чӣ ватан рафтед? барои он ки ширкати атомӣ расман дар ватани азизамон кушода мешавад, ба ҳамин хотир омадам. чуба мана намебинед, ғарибам. ина хондам шумоям хоҳарҷон. Мадина сарта майда бофӣ менам. саломат бошен апаҷони ширин. духтаро лайкамонен. беҳтарин сайругашт апаи Рудобаҷон. бале, ки ҷора биҷиққам лайк меравад. фарзандҳо согъу саломат ми Рудобаҷон. апаи Лолаҷон раҳмат. фарзандҳо согъу саломат. фарзандҳо ҳамроҳи Рустам, ҳамроҳи келинам, ҳамаш нағз. худова шукр. акнун медонед вақти карьера кардани ман омад духтаро. ба ҳамин хотир ман акнун вақташ буд ки аз хона баромадан наметонистам, кор мекардам. ана дар хона нишаста, даже ягон шаҳри дигар як тараф истад, як деревняи дигар баромадан наметонистам. рости гап ҳамин кӯдакова нигоҳубӣ мекардам. ба ҳамин хотир ҳозир худова шукр келин дорам, писар дорам. бачаи калоним гуфт ки модарҷон, шумо бояд карьера кунед. ман ҳастам, ман нигоҳубӣ мекунам кӯдакова қати келинатон. шумо гуфт аз пайи коратон шавед. ба ҳамин хотир ман дар ана ҳамин ҷода муваффақ шавам. ман ҳастамин дар духтарои азиз, мо мекунем ина 10 дақиқа боз дар эфир ҳастем. барои чӣ хайру хуш мекунем? ба он хотир ки интернет сус. духтаро, ҳозир ман рафта Кисел меравам, интернетҳои худам аваста навид мекунам, баъдан қати шумо эфир мебароям. духтаро, анаи хушругӣ бинед. ба ҳаматон ташаккури зиёд ки дар омада дастгирӣ кардед.
аз ҳамаатон миннатдор ҳастам. саломат бошед, сарбаланд бошед.